дар штати оахакаи мексика як рӯзноманигор ба ҳалокат расонида шуд. хабарнигор дар минтақаи эспинал салина круз аз ҷониби як шахси номаълум мавриди ҳамла қарор гирифт. аз оғози соли равон ин аллакай панҷумин ҳодисаи куштори рӯзноманигорон дар мексика ба ҳисоб меравад. тибқи иттилои расида давоми 5 соли охир вобаста ба поймол шудани озодии баён 1140 парвандаи ҷиноӣ боз шуда, танҳо нисбат ба 10% ин ҳодисаҳо ҳукми додгоҳ содир гардидааст. аз минтақаҳои гуногуни Франсия мухолифони маҳдудиятҳои санитарӣ ба пойтахти кишвар шаҳри Париж ҷамъ меоянд. онҳо корвони озодиро ташкил карда, нақша доранд дар маркази пойтахт ҳаракати нақлиётро банд намоянд. мавриди қайд аст ки чунин амалро чанд рӯз қабл ронандагони нақлиёти боркаш дар Канада ташкил намуда, дар пойтахти кишвар шаҳри Оттава ба ҳаракати дигар воситаҳои нақлиёт пуррамониа пеш оварда буданд. президенти Франсия дар робита ба ин амали ронандагони мошинҳои боркаш аз шаҳрвандон даъват намуд оромиро риоя намоянд. тибқи маълумоти ташкилкунандагон наздики 3000 воситаи нақлиёт дар маркази Париж ҷамъ мешаванд. мақомоти полиси Франсия аллакай огоҳ намуд ки амали ронандагон ғайриқонунӣ буда, дар сурати гирди ҳам омадан онҳо ҷаримаи калон ё ба ҳабс гирифта мешаванд. агар 70% аҳолии тамоми давлатҳои ҷаҳон то нимаи соли равон пурра ваксина карда шаванд, авҷи ниҳоии вируси COVID-19 эҳтимол то охири сол ба итмом расад. дар ин бора директори генералии созмони ҷаҳонии тандурустӣ Тедрос Адханом Гибреесус изҳорот дод. аммо ба қавли ӯ набояд эътимод кард ки омикрон охирин намуди вирус аст ва бо ҳамин пандемияи коронавирус ба охир мерасад, зеро дар шароити кунунӣ ба вуҷуд омадани вирусҳои нав аз эҳтимол дур нест. бояд тазаккур дод ки айни ҳол дар аксар кишварҳои Аврупо вазъият ба эътидол омада, сокинон ба ҳаёти муқаррарӣ бармегарданд. аз ҷумла дар Италия истифодаи ҳатмии ниқобҳо дар ҷойҳои ҷамъиятӣ бекор карданд. дар Белгия низ истифодаи ниқоб дар дохили биноҳо ва ҳавои кушод барои нафарони аз 12 сола ҳамчунин риояи масофаи иҷтимоӣ бекор карда шуд. ҳамзамон маҳдудиятҳо дар фаъолияти марказҳои дилхушии шабона ва тарабхонаҳо бекор карда шуд. дар соҳилҳои шарқии Австралия сатҳи ҳифзи давлатӣ яке аз ҳайвонҳои нодир коалҳо баланд бардошта шуд. маълумоти мазкурро вазири ҳифзи муҳити зист Сьюзан Лей иброз намуд. ба қавли ӯ давоми солҳои охир коалҳо бо сабаби хушксолии бесобиқа ва сӯхтори шадиди ҷангалзор аз байн мераванд. аз рӯи маълумоти расмӣ давоми 20 соли ахир саршумори ин намуди ҳайвонҳои ваҳшӣ дар штатҳои Уэлси Нави Ҷанубӣ ва Квинсленд то 60% коҳиш ёфтанд. намудҳои нодиртарини коалҳо дар натиҷаи сӯхтори шадиди ҷангалзор ки солҳои 2019-2020 рух дода буд, бештар зарар диданд. тадқиқоти парлумонии соли 2020 анҷом дода шуда нишон дод ки агар сари вақт чораҳои қатъӣ андешида нашавад, пас то соли 2050 ин намуди ҳайвонот пурра аз байн мераванд. барои барномаи баҳисобгирӣ ва ҳифзи коалҳо ҳукумати Австралия нақша дорад $50 миллион ҷудо кунад. дар қисми шимолу ғарбии Нигерия садамаи нақлиётӣ ба амал омад. бар асари ҳодиса 10 нафар ба ҳалокат расида, чанд тани дигар ҷароҳат бардошт. ронандаи мошини боркаш ки ҳайвонҳои хонагӣ ва сокинони маҳаллиро таҳвил медод, ҳангоми ҳаракат аз уҳдаи идораи нақлиёт набаромада, дар натиҷа автомобил ба ҷарӣ сарозер шуд. ҳодиса дар наздикии деҳаи Горе, штати Катсина ба амал омад.